ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз вазни нимёна. тобови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад оиди вазъияти вазни худ фикрҳояшро баён кард. вазъияти вазни 77 килограмм чунин аст. Леон Эдвардс кӯшиш карда истодааст ки аз муҳориба зидди Камару Усман гурезад. Хорхе Масвидал боша аз муҳориба зидди Гилберт Бёрнс гурехта истодааст. Колби Ковингтон аз муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев гурехта истодааст. Ҳамзат боша аз диетологи худ гурехта истодааст. Ана Конор Макгрегор боша аз ЮСАДа гурехта истодааст, навиштааст Билол. дӯстон, дар ҳақиқат вазъият дар вазни нимёна UFC нофаҳмо аст ва маълум нест ки ба наздикӣ дар топ 10 вазни 77 килограмми UFC кадом муҳорибаҳо баргузор мегарданд. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз гуфт ки Бенил Дарюш ягона ҷангваре ҳаст ки ба Ислам Махачев муҳорибаи вазнин дода метавонад. фикр мекунем ки UFC иштибоҳ карданд вақте ки муҳорибаи Махачев ва Волкановскиро таъин карданд, чунки зидди Махачев бояд ки Дарюш меҷангид. ман дар ҳақиқат чунин мешуморам. Волкановский ҳам иштибоҳ кард вақте ки барои муҳориба зидди Ислам розӣ шуд. ин хатогии калон аз ҷониби Алекс шуд. ягона шахсе ки ба Ислам муҳорибаи вазнин дода метавонад ин Бенил Дарюш аст, гуфтааст Али. хотиррасон мекунем ки ҳам Бенил Дарюш ва ҳам Ислам Махачев муштариёни Али Абдулазизанд ва чӣ гуна ки мебинем ӯ муҳорибаи ду муштарии худро ташкил кардан мехоҳад. аммо ба ҳар ҳол бояд гуфт ки дар ҳақиқат Бенил Дарюш аз ҳама зиёд сазовори чунин муҳориба аст. ба фикри шумо чӣ дӯстон, метавонед фикротонро нависен. тобови ҷангвари вазни миёнаи UFC Пауло Коста Ҳамзат Чимаевро тарсончак номид ва гуфт ки барои худ рақибони сустро интихоб мекунад. медонед чӣ? агар ки шумо гӯштинги хуб надошта бошен ва қадди шумо паст боша, пас Ҳамзат Чимаев зидди шумо ба муҳориба мебарояд. ҳозир ӯ мехоҳад ки Алекс Перераро дар Бразилия шикаст диҳад. ва медонед чӣ? ин кори боақлона аст. фикр мекунем ки агар ба ӯ чунин муҳориба диҳанд, пас ӯ барои Перера проблемаи калон шуда метавонад, чунки Алекс тамоман греплинг надорад. медонед, ММА аз кикбоксинг фарқ мекунад. барои ҳамин ба ғалабаи Чимаев имконияти калон медиҳам, агар ки муҳорибаи ӯ бо Алекс Перера баргузор гардад. аммо ман боварӣ надорам ки хиди ҳозир ин муҳориба баргузор мегардад. ман бо Чимаев ҷангидан мехостам. ман чанд ҳафта пеш ба ӯ муҳориба пешниҳод кардам. аммо Чимаев гуфт ки ман дар вазни 77 килограмм баромад кардан мехоҳам ва ба вазни 84 килограмм баромадан намехоҳам. ана акнун ҳозир боша, ӯ имконияти калонро дид ва медонад ки дар муҳориба зидди Алекс Перера ба осонӣ соҳиби камарбанд шуда метавонад, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем ки Пауло Коста муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони пешинаи вазни 84 килограмм Роберт Уитакер рӯзи 11 феврал дар турнири UFC 284 мегзаронад. ана оиди Ҳамзат Чимаев боша, пас айни замон маълум нест ки рақиби навбатии ӯ кӣ мешавад. чемпиони вазни вазнини UFC Фрэнсис Нгану тамринҳои худро оғоз кард. хотиррасон мекунем ки ӯ осеб дошт ва ҷарроҳӣ гузаронд ва акнун тамринҳои худро оғоз кардааст. ва дар поёни ин навор Нгану навиштааст ки оҳиста оҳиста бо пойҳо зарба заданро оғоз кардам ва худро хеле хуб ҳис мекунам. дӯстон, бояд қайд кард ки аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Нгану чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнӣ Ҷон Ҷонс шуда метавонад. ин чиз расман эълон шудагӣ нест, танҳо овозаҳо аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.